боқиев, аммо тавонист ки аз ин вазъият худро раҳоӣ ёбад. дар ҳолати кор дар замин инҷо талошҳоро идома мебахшад, аммо бояд пойро аз ин пойҳоро тавонистааст гузаронад то ин лаҳзаҳо, аммо бояд ки дар ҳолати пӯшнокӣ ҳарифро биёрад. ташвиқу тарғиби пайвастаи мухлисон мебинем дар инҷо ба гӯши мо ҳам мерасад. бозам инҷо идомаи нерӯсанҷӣ ва барои дарёфт кардани ҳолати мусоид ҳарду кӯшиш доранд то ин лаҳзаҳо аз остини ҳамдигар бисёр хуб мавқеиятро пайдо сохтанд, аммо инҷо мебинем ки Абубакр Боқиев наметавонад дасти худро раҳо бахшад ва барои акнун инҷо имконият ва тавонист ин маротиба дигар барои Очилов имконият надиҳад ва аз усули сари кит Абубакр Боқиев бо як партофти олӣ имтиёзи комили понро ба даст биёрад. воқеан ҳам аз ибтидо он талошҳои пайвастаи ӯ дар охир самаровар гардид ва тавонист ки аз ин ҳолати мусоид партофро анҷом бахшаду имтиёзи понро ба даст биёрад. воқеан ҳам аз ҳунару малакаи ин чеҳра мо ба хубӣ огаҳ ҳастем. дар ин вазн бошад акнун дар аввалин нерӯсанҷии худ тавонист аз ҳунару малакаи худ ба хубӣ огаҳӣ диҳад. бинед як ҳунару малакаи комилан фарқкунанда ва бисёр зебову диданӣ. худ ин партоф албатта дар алоҳидаҳии худ як фалсафаи ҷолибу диданӣ аст ва ҳар лаҳза чунин партофҳоро мо мунтазир мешавем, аммо дар кам ҳолатҳо чунин партофҳои зебову қашангро мо бо чашмони сар мебинем. бале, олӣ буд ин партоф, воқеан шоиста буд. акнун